ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Барномаи навбатии кошона тақдиматон мегардад. мо имрӯз ба назди оинаи нилгун онҳоеро даъват кардани ҳастем ки тарзи тайёр кардани таомҳоро хеле дӯст медоранд. имрӯз барои шумо як намуд таом бо номи казан кабоб. бале, казан кабоб. тарзи тайёр кардани он хеле аҷоиб аст. барои ҳамин ҳам барномаи моро бо диққат тамошо кунед. ин таомро барои шумо кадбонуи хеле хушсалиқа ҷило тайёр мекунад. ҷило, хуш омадед ба студияи кошона. мо хеле хурсанд ҳастем ки имрӯз шумо дар барномаи мо иштирок карда як намуд таомро ба мухлисони мо пешкаш мекунед. бовар кунед, аз ин ҳам мухлисон ва ҳам хазинаи барномаи мо боз ҳам рангину бойтар мегардад. бигӯед ки ҳамин казан кабоб аз ҳамон кабобҳои маъмули мо чӣ гуна фарқ мекунад? фарқияташ дар чист? барои чӣ казан кабоб мегӯянд? фарқияташ дар он аст ки мо ин казан кабобро дар чӯи кабуд омода месозем. дар чӯи кабуд? бале, чӯи кабуд. аҷоиб. ҷило, тарзи тайёр кардани чунин кабобро ман бори нахуст мешунавам ки бинандагони гиромӣ, анамин кабоб дар чӯи кабуд тайёр карда мешавад. барои ҳамин ҳам барномаи моро бо диққат тамошо кунед. марҳамат, ба ғайр аз ҳамин чӯи кабуд мо боз чиҳоро истифода мебарем дар ин кабоб? барои омода намудани ин тарзи кабоб ба мо лозим мешавад гӯшти гӯсфанд, картошка, помидор, қаламфури булғорӣ, барги хӯриш, шибит, лимо, маводҳои хушбӯйкунанда. яъне чӣ инҷо аст? маводҳои хушбӯйкунанда? мурч, зира, тухми гашнич, инчунин равғани маска, маҳлули сой. мо ба кор шурӯъ мекунем. марҳамат, аз чӣ сар мекунем? аввалан гӯштро меочоронем. пешакӣ бояд қайд кард ки гӯштро 5 соат ё ин ки як шаб пеш очоронем. бо маводҳои хушбӯйкунанда очоронем, барои боз ҳам таъмаш хуштар шуданаш. танҳо гӯшти гӯсфандро мегирем? бале, дар ин аз гӯшти гӯсфанд ин казан кабоб тайёр карда мешавад? бале. каме намак. бале. ҳамашро омехта мекунем? бале, бале. тухми гашнич, мурч, зира, каме равғани растанӣ, тақрибан 2 қошуқ, як қошуқ аз маҳлули соя, инак ҳамашро пурра омехта мекунем. барои хуштам шуданаш ман пешакӣ мурчу зираро омехта карда куфтам. ин боз хушхӯртар мешавад? бале. пурра омехта кардем? бале, омехта шуд. акнун болоашро пӯшонда муҳлати 5 соат онро нигоҳ медорем. хеле хуб. то ин ки тайёр шавад? то ин ки тайёр шавад. муҳлати 5 соат. ана мегузорем. гӯшт тайёр шуд. акнун дегро дар оташ мемонем. равған меандозед? бале. каме равған меандозем? каме равған меандозем. равған ки гарм шуд? равған ки tasfid, мо гӯштро бирён мекунем. кани бинед, кани гарм шудааст равған? то кадом вақта мепазед? то он ҳолате ки гӯшт субҳ сурх шавад. то замоне ки гӯшт сурх мешавад, мо дар ин ҷо чойро дам мекунем. барои таъмаш хубтар шуданаш мо чойро зиёдтар меандозем. ба мо 1 литр об лозим мешавад. барои 1 литр об 2 қошуқи калон чойи кабуд лозим мешавад. барои таъмаш хубтар шуданаш рӯяшро мепӯшонем. то ранги чой баромадан, инро як тараф мегузорем. аз паи гӯшт мешавад? бале. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи калон 2 чойи кабуд. 2 литр об 2 қошуқи
гӯшт сурх шуд. Акнун чой кабудро меандозем. чӣ гуна бояд набошад ман мерезам бале то ин ки рӯи гӯштро пушонад. мо бояд аз ила гузаронем ки то ин ки шамааш нарезад бале яъне инҷо 1 литр об бале 1 литр об чои кабуд чои кабуд. акнун картошкаро 4 тақсим карда картошкаро бо пӯсташ меандозем ба даруни дег бале тоза мешӯем ҳамин хел ба даруни дег меандозем бо пӯсташ бале инам яке аз фарқиятҳои ин казан кабоба ки картошкаро бо пӯсташ бале чунин бо зеботар мегардад. ба рӯяш мегузорем бале тамом рӯяшро мепешем бале ҳатман рӯяшро мепешем муддати 1 соат дар оташи баланд ё паст бале дар оташи баланд меҷӯшад бале обаш бояд қоқ шавад обаш бояд бухоб бале шавад интизор мешавем ки пазад бале то он вақт мо метавонем ки сабзавотро реза кунем. равғани маскаро инҷо истифода набурдем равғани маскаро ҳоло баъдан вақт ҳаст бале хеле хуб ҷило мо хеле хурсанд ҳастем ки шумо имрӯз дар барнома иштирок мекунед марҳамат шумо кор кунед агар боз барои шумо савол дорем чунки бори нахуст дар барномаи мо иштирок мекунед бигӯед ки касби шумо чист касби ман табоҳ ман пазанда ҳастам мо шунидем ки шумо бисёр намудҳои гуногуни ширинивориҳоро ҳам тайёр мекунед тортҳоро ҳам тайёр мекунед бале ман аз куҷо ҳамин меҳр пайдо шуд вақте ки дар сафар будам барои табобат ба шаҳри Москва рафта будам ман пеш аз ин умуман шуғли пухтупаз надоштам меҳрам набуд намедонам чӣ шуду якбора бо яке аз машҳуртарин сарошпази Москав шиносоӣ пайдо кардаму бо онҳо аз онҳо дарс гирифтам ва бисёри нозукиҳои ширинипазию пухтупазро аз худ кардам. булғориро низ бо чунин тарз реза мекунем. ҷило ман бисёр хурсанд ҳастам ки шумо имрӯз дар барнома иштирок мекунед ва ман медонам ки шумо бисёр як пазандаи ҳамин тортҳо ҳастед намудҳои гуногуни тортҳоро тайёр мекунед бале ва бениҳоят дар байни ҳамин мардуми мо ҳам хеле аллакай машҳур шудаед ин аз он шаҳодат медиҳад ки ва аз оне ки имрӯз шумо дар барномаи мо иштирок мекунед ман фикр мекунам ки нисбати барномаҳои мо бетараф нестед ва кӯшиш кардед ки ин таоме ки ҳоло тайёр мекунед барои мухлисон пешкаш кунед. ташаккур миннатдор ҳастем бинандагони гиромӣ шумо ҳам агар ягон таоме дошта бошед ки дар барнома набуд марҳамат метавонед дар барномаи кошона иштирок карда ҳам хотири мо ва ҳам хотири тамоми мухлисонро шод гардонед. марҳамат. анакнун помидорро реза кардем. картошка аллакай тайёр шудагист. картошкаро мегирем. бояд дар вақташ бардорем картошка ки то ин ки об нашавад. бале акнун рӯи дегро мепӯшонем то ин ки обаш пурра қоқ шавад. дар оташи баланд ё паст мекунем бояд баланд бошад баъд дар муддати 10 дақиқа монданаш оташро паст кардам. акнун дегро рӯи пӯш мекунем то обаш пурра қоқ шавад. картошкаро чӣ кор мекунем? анакнун картошкаро дар тоба каме таф медиҳем бо равғани маска. тахмин 100 грамм равғани маска дар тоба мегузорем. ҳамаашро яку як бора мепазем? бале ҳамаашро яку як бора дар тоба меандозем. таф медиҳем ё мепазем? таф медиҳем каме нимхом бошад.
اول کارتوشکا رو картошка. کمیتاش میدیم. ана. بعد از картошка қаламфури булғорӣ. акнун помидор. каме таф медиҳем. каме намак. маводҳои хушбӯйкунанда. сира. дар охир каме аз маҳлули соя ҳамроҳ мекунем. تو بخور شدن محلولی سویا бале нигоҳ медорем. бале картошка ва сабзавотҳо тайёр шуданд. як тараф мегузорем. кабоби мо омода шуд. ором медиҳем. با برگ‌های бо سالاد баргҳои салат ором медиҳем. بله. تا اینکه اشتها آور شود. همینطور نه؟ бале جواب ما حتما با شما باز با میخریم تا اینکه طرز تیار نمودن نمودهای گوناگون شیرینیواری ها و تارت ها رو به مخلصان ما پیشکش کنیم. ҳатман. акнун помидорро низ барои ороиш омода месозем. خیلی باید تونوک ریزه کنیم. бале خیلی نمودی تیار کردن عموما آرایش گوناگون است. аз худи بعضی ҳадвони ها вобаста بله، дорад. بعضی ها از پمیدور تا حتی گولی صد برگ میکنند. бале ҳар кас метавонад бо хоҳиши таби худ ороиш диҳад. آرایش. انا خیلی ما باید آرو دهیم. бале акнун навбати гӯшт گوشت шуд. رسید. بله بله. گوشت تیار شد. نبینید پوره آبش бале بخور شد. фақат فقط روغنش равғанаш موند. монд. روغن نبوده؟ не каме аз равғани растанӣ ҳамроҳ карда будем استفاده برده барои بودیم. таф آها، додам. بله، бале فراموش کردم. انا تیار است. бале انا акнун بله. аз картошкаҳое ки таф дода будем بله. استفاده میبریم. истифода мебарем. боз ҳама ба аз кабоби мо рангу бори дигар медиҳад. البته چون این کباب رو ما هر روز تیار کرده نمیتوانیم. همینطور نیم جلو. бале аммо метавонем ки در روزهای дар рӯзҳои مخصوص. махсус بله وقتی که ما انتظار مهمان هستیم. бале من خیلی یگون اگر چوره بینی باشه در خانه бале در آن همین خیلی رسوم رو میتوانیم برای مهمان ها تیار کنیم. همه این رو ما در روغن مسکه تیار کردیم. бале روغن مسکه هم تمش رو بینیویت خوب. бале همش رو استفاده کنیم. لیمو رو استفاده بله. می‌بریم. لیمو رو هم الان خیلی تونوک ریزه میکنیم. мҳм. бо ҳамин тарз میگذاریم. ором медиҳем. خیلی شیبیت رو هم استفاده می‌بریم. бале من در یک فرصت خیلی کوتاه ما همراه شما یک نمود طعام با نام کازان کباب رو تیار کردیم. бале дар охир мо қаламфури тез барои шахсоне ки тезиро дӯст медоранд ва каме аз шибит استفاده می‌بریم. истифода мекунем. آفرین جلا جان، دستتان درد رو نبیند. باور کنید از این اشتراک شما همه تهیه‌گران برنامه و باوری کامل دارم تمام مخلصانی که حالا برنامه ما رو تماشا میکنند یک سودی برای خود گرفتن، یک کیفیت هم کردن از تماشای این برنامه و باوری کامل دارم که چنین طعام را شما در خانه تیار کرده حتما اهل بیت خود را شاد خواهید کرد. خیر، در همین جا به برنامه خاتمه بخشیده به همه شما سربلندی و خانه آبادی تمنا داریم. هفته آینده در آن همین وقت ساعت
ما تهیه‌گران برنامه شما را انتظار هستیم. خوش باشید.